баъди марҳилаи аввали чемпионати мамлакат агар клуби футболи Истиқлол дар зинаи аввал ҷойгир шуда бошад, клуби марказии варзиши артиши Помир дар зинаи охирини ҷадвал мақом гирифтааст. шояд ҳамин масъала бошад ки футболбозони ин даста яке аз аввалинҳо шуда ба тамринҳо шурӯъ карданд. барои шинос шудан ба рафти тайёрии даста мо ба варзишгоҳи политехникум омадем. клуби марказии варзиши артиш бозиҳои хонагии худро дар варзишгоҳи политехникumi пойтахт ки ба вазорати мудофиаи ҷумҳурӣ мансуб аст доир мекунад. сармураббии тим Раҳматулло Фузайлов бо умеди беҳтар кардани мавқеи даста дар мусобиқаи имсолии лигаи миллии футбол ба онҳо роҳу усулҳои нави бозиро омӯхта аз лиҳози ҷисмонӣ машқу тамрин медиҳад. Раҳматулло Фузайлов аз охирин намояндаи дастаи овозадори Помири Душанбе мебошад ки соли пештар ҳунарнамоии худро дар майдони футбол ба анҷом расонидааст ва касби мураббигиро пешаи худ кардааст. ЦСКА Помир дар 9 бозӣ танҳо як ғалаба карда, як бозиро мусовӣ анҷом дода, дар 7 бозии дигар мағлуб шудааст. натиҷаи тӯъпояш ҳам 5-16 буда яке аз нишондиҳандаи паст байни дастаҳо маънидор мешавад. Все отмечают, что хорошо играем. бозии дастаи мо аз рӯи сифат он қадар заиф нест, вале нишондод паст аст. дар бозии баробар дар дақиқаҳои охир мо аз ҳарифон гол хӯрда мағлуб мешавем. ҳайати даста аз бозингарони ҷавон мураттаб шудааст ва барои бозиро пурқувват кардан имконият надорем. рақобат нест ва бозингарон медонанд ки дар ҷои онҳо бозингарони дигаре ба майдон омада наметавонанд. ин ба сифати ҳунарнамоии онҳо халал мерасонад. мушкили дигари мо аз надоштани дарвозабон аст. ба даст наомадани холҳо маҳз аз ҳамин сабаб аст. роҳбарияти вазорати мудофиа барои мо ҳамаи шароитҳоро муҳайё карданд, аммо мо имконияти харидани бозингарони болаёқатро надорем. ҳоло интизор ҳастем ки аз Украина бозингарон ба дастаи мо меоянд, аммо то кадом дараҷа ин масъала ҳалли худро меёбад ба мо рӯшан нест. аз тарафи дигар мо бо бозингарони лигаи миллии футбол гуфтугӯ дорем. шояд кадоме ба дастаи мо бипайванданд. дар ҳайати даста бозигарони ҷавони умедбахш зиёданд, вале барои ба як футболбози касбӣ пухта расиданашон вақт зарур аст. дар даста алҳол як легионер фаъолият дорад, вале аз сабаби иҷозати кор надоштанаш муддати зиёд дар даста бозӣ карда натавонистааст. раисои мо ҳам фикр мекунанд ки ҷои мо ин охирон нест. ҳама бачаҳо инро дард мекунанд ва ҳама омода ҳастанд. ба марҳилаи дуюм хеле тайёриро сар кардаем. ман фикр мекунам ки хеле тайёри хуб мебинем ва дар марҳилаи дуюм фикр мекунам ки ҷои болотарро бояд мо ишғол кунем. аз он дастаҳое ки дар ҷадвали чемпионати Тоҷикистон дар ҷойҳои ҳархела истоданд, кадом даста ба фикри шумо дар ҷои худаш наистодааст? маслан гирем дар ҷои аввалми, дар ҷои дуюми, дар ҷои севюми? чӣ тавр ки шумо агар дида бошед ҳамин чемпионатро агар тамошо карда бошед, ҳама дастаҳо бигӯем ки қуввашон якхела аст. ҳамин як командаи Истиқлол пурқувваттар ҳисоб мешавад, барое ки хеле бозингарои хубро ҷалб кардааст. бигӯем ки 90-95% ки аз тими миллӣ аст. баъд легионерои хуб доранд, базаи тайёрии хуб доранд. бар ҳамин камтарак бигӯем ки аз дигар дастаҳо болотар аст. аз дигар дар 9 дастаи дигар ман фикр мекунам ки ҳамаш метавонад якдигариш дар майдони худ ҳама метавонад ки любой тараб мағлуб гардонад. албатта умед аст ки дастаи ЦСКА Помир дар марҳилаи дуввуми лигаи миллии футбол бозии зебою пурмуҳтаво нишон дода ба қатори 5 дастаи беҳтарин шомил мешавад. барои ба ин мақсад расидан кӯшиши ғайрати зиёд кардан рост меояд.